бо нуфузтарин мебошанд ва албатта сиёсатшиноси маъруфи тоҷик Парвиз Муллаҷонов дар бораи мавҷудияти сирояти коронавирус дар Тоҷикистон изҳороти муҳим кард. Дар ин хусус ӯ дар саҳифаи фейсбуки худ навиштааст: коршинос менависад, ки маълумоте, ки дар кишвар ягон шахси сироят ёфта мавҷуд нест, шубҳанок мебошад. Аз нуқтаи назари мантиқ ва ақли солим ин боварибахш ва боэътимод намебошад. қабл аз ҳама Тоҷикистон мисли баъзе ҳамсоя кишварҳои худ кишвари пӯшида нест. бо сатҳи феълии муҳоҷирати меҳнатӣ ҳаҷми интиқоли мусофирон ҳамеша баланд буд. кишвар марзҳояшро тақрибан дар як вақт бо ҳамсояҳои худ баст, мегӯяд сиёсатшинос. дар бораи сабабҳои эҳтимолии вусъати сироятшавиро пинҳон доштани мақомоти кишвар Муллоҷонов мегӯяд: ба назари ман инҷо чанд сабаби эҳтимолӣ вуҷуд дорад. Якум, ҷанбаи иқтисодӣ. мақомоти тоҷик воқеъбинона ҳарос доранд, ки роҳандозии карантин соҳибкории хурд ва миёнаро, ки феълан дар вазъи начандон хуб аст, нобуд мекунад. дуюм, мақомот аз таҳлука тарс дорад, ки баъд аз эътирофи расмӣ вуҷуди пандемия дар кишвар сар хоҳад зад. чунин ҳолат дар охири моҳи феврал баъд аз бастани марзҳо рух дода буд. он замон мардум дар ҳарос афтода маводи хӯрокворӣ хариданд, ки боис ба болоравии нархҳо дар бозорҳо шуд. сеюм, эҳтимол дорад мақомот ба ин боваранд, ки ин мушкилӣ паси сар мешавад ва муҳлати хуруҷи коронавирус дар кишварро ба дарозо кашонд. шояд мантиқи коршиносони ҳукуматӣ ба ин тартиб аст: беш аз 70% аҳолии кишвар ҷавон ҳастанд ва барои онҳо пандемия камтаъсир хоҳад буд. дар ин росто фавти насли калонсолон чандон чашмрас наменамояд. дар оянда бошад ба пайдо шудани масуният ё иммунитети ом метавон умед баст. чорум, метавон дар бораи заминаҳои сиёсӣ низ ҳадс зад. дар шароити омодагӣ ба интихоботи президентӣ роҳандозии карантини шадид ва муфлис сохтани соҳибкории хурд ояндаи хушоянд нест. дохили консерт, дохили ягон толори маҷлис дар зимни ёдрас мекунем, ки то ба имрӯз мақомоти Тоҷикистон далели ошкор кардани сироятёфтагон бо вируси COVID-19 дар кишварро рад мекунанд. холера аст, не чума аст. ман бо такрор мегӯям, леталност, фавт аз ин касалӣ дар дораи 3-3.5 фозро ташкил медиҳад.